алишер усмонов таблиғи забони русиро дар Ӯзбекистон маблағгузорӣ мекунад. дар ноҳияи рӯдакии сехи дӯзандагӣ фавран пас аз ифтитоҳи бошукӯҳ баста шуд. Президент Раҳмон дар интихобот ғалаба кард. Москва дар идораи Иззат Амон кофтуков гузаронида шуд. Я сам закончил русскоязычную школу. алишер усмонов олигархи Кремл ки аслан ӯзбек аст, барои таблиғи забон ва фарҳанги русӣ дар Ӯзбекистон маблағ ҷудо кардааст. бо кӯмаки Вазорати маорифи Ӯзбекистон ва Вазорати маорифи Русия дар якҷоягӣ бо фонди хайрияи Усмонов бо мақсади таблиғи забони русӣ дар Ӯзбекистон бо баҳонаи баланд бардоштани сатҳи таълими он лоиҳаи зӯр классро ба роҳ монданд. ҷонибҳо дар бораи татбиқи ин лоиҳа баёнот имзо карданд. санади дахлдор 11 октябр дар Тошканд дар ҷараёни сафари намояндагони Русия ба имзо расид. ҳамчун иҷрокунандаи лоиҳаи мазкур Донишгоҳи давлатии омӯзгории Русия ба номи Герсен ва Донишкадаи бозомӯзӣ ва такмили ихтисоси роҳбарон ва мутахассисони системаи маорифи алвонӣ гардиданд. Прибыла группа российских учителей русского языка и методистов. барои иҷрои ин барнома 32 методисти рус ба Ӯзбекистон ташриф оварданд то сатҳи ҳозираи дониши забони русиро дар байни омӯзгорон ва хонандагони мактабҳои маҳаллӣ назорат кунанд. коршиносони рус сифати таълими забони русиро дар Ӯзбекистон арзёбӣ намуда, инчунин барои ҳамкорони хориҷии худ оид ба таълими он тавсияҳо таҳия мекунанд. барои соли 2021 ташрифи боз 100 мутахассиси рус ба нақша гирифта шудааст. шумораи мутахассисони фиристодашуда ҳар сол 100 нафар зиёд мегардад. тибқи натиҷаҳои ҳамаи марҳилаҳои барнома тақрибан 30,000 омӯзгорони ӯзбек аз он мегузаранд. Для меня неразрывно связаны друг с другом общие истории, более 100 лет, общим культурным наследием. ҳамзамон дар паёми видеои худ Усмонов дар бораи як фарҳанги умумии Русия ва Ӯзбекистон сухан кард, аммо олигарх аниқ накард ки кадом фарҳанги умумиро дар назар дорад. дар ниҳоят Русия ҳеҷ гоҳ бо халқҳои мусулмони Осиёи Миёна муттаҳид нашуда буд, ба истиснои истисмори хунини Туркистони Исломӣ аз ҷониби Русияи подшоҳӣ ва шӯравӣ. Усманов Алишер Бурханович, основатель компании USM Holding. ёдрас мекунем ки олигархи ӯзбектабори рус алишер Усмонов яке аз шарикони наздики Путин дониста мешавад, ки дар натиҷа ӯ қаҳрамони пайвастаи тафтишотҳои зидди коррупсионӣ мегардад. Откроет много новых имен, которые войдут в историю двух государств. зиёда аз 4000 ҷои корӣ мешавад ки як сехи нави дӯзандагӣ дар ноҳияи рӯдакӣ фавран пас аз ифтитоҳи бошукӯҳ бо иштироки президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон баста шуд. тибқи иттилои радиои Озодӣ 1 октябр Президент Раҳмон маркази савдо ва хидматрасонии давлати Зафарро дар ноҳияи рӯдакӣ ифтитоҳ кард, ки дар ошёнаи дуввуми он як сехи дӯзандагӣ бо 100 ҷойи корӣ муҷаҳҳаз шудааст. хадамоти матбуотии Раҳмон бо нашри ин хабар бори дигар нишон дод, ки гӯё мақомот барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ муҳайё мекунад. дар акс занҳо бо либосҳои махсус дар назди мошинаҳои дӯзандагӣ тасвир шуданд. рӯзи 2 октябр рӯзноманигорон ба маркази савдо ва хидматрасонии давлати Зафар ташриф оварданд ва толори холиро дар ошёнаи дуюм пайдо карданд. дар он ҷо танҳо плакатҳо, шиорҳо ва баннерҳо аз маросими ифтитоҳи як рӯз қабл буда шаҳодат мекарданд. 3 нафар аз дӯзандагон ба шарти ифшо нашудани номашон ба хабарнигорон гуфтанд, ки ҳангоми кушодашавии маркази савдо ва хидматрасонӣ аз тарафи президент, мақомоти маҳаллӣ онҳоро паси мошинаҳои дӯзандагӣ гузоштанд. дар рӯзи ифтитоҳи сехи дӯзандагӣ аз мо хоҳиш карданд, ки назди мошинаҳои дӯзандагӣ нишинем. ман худам дӯзанда ҳастам ва хеле хурсанд будам. фикр мекардам, ки аз ин баъд дар ин ҷо кор мекунам. аммо пас аз рафтани президент кормандони ҳукумат ба мо фармуданд, ки толлоро тоза карда ба хона биравем. ман то ҳол интизори занг ва даъвати онҳо барои кор ҳастам, мегӯяд яке аз занҳо. бархе аз сокинони ноҳияи рӯдакӣ ба ин боварӣ доранд, ки мақомоти маҳаллӣ қаллобӣ мекунанд ва ба гузориш додан дар бораи таъсиси ҷойҳои нави корӣ сарвари давлатро гумроҳ мекунанд.
аммо сокини дигари маҳаллӣ Рауф Ҳамидов истисно намекунад ки сарвари давлат аз он чи дар ҷойҳо мешавад воқиф аст, аммо вонамуд мекунад ки ҳеҷ чизи таҳшатнокӣ рух намедиҳад. бояд қайд кард ки ин таҷрибаро режими Туркманистон ба таври васеъ истифода мебарад. корхонаҳо, биноҳо ва ҳатто тамоми шаҳрҳо дар биёбон барои нишон додани некуаҳволии эҳтимолии кишвар бунёд карда мешаванд. танҳо барои ифтитоҳи Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов маросими расмии ифтитоҳи ин иншоот, ки дар тамоми кишвар мустақиман тариқи телевизион пахш карда мешавад, бунёд мешаванд. дар ниҳоят объектҳои бунёдшуда холӣ гузошта мешаванд. Bir yil oldin topshiriq bergandimki, qanday bo'lmasa ham bu yerda ko'chirishimiz kerak. Bolalarimiz, nevaralarimiz hech qanday bu yerda kun ko'rishga iloji yo'q desak, ёдрас мекунем ки дар соли 2019 расонаҳои O'zbekiston саргузашти дӯзандаи Андиҷониро паҳн карданд, ки дар арафаи сафари президенти O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev ба вилояти Андиҷон дар телевизиони маҳаллӣ баромад карда, бо хурсандӣ эълон кард ки давлат ба ӯ манзили зист тӯҳфа кард ва баъдан ба хабарнигорон гуфт ки пас аз рафтани сарвари давлат аз ӯ хоҳиш карданд ки манзили зистро холӣ бикунад. Hozirda bizga bu kottejlarni berishmadi, egasi borligini aytishyapti. дар Тоҷикистон рӯзи 11 октябр интихоботи навбатии президент шашумин маротиба пас аз таъсисёбии давлат баргузор шуд. Центральная комиссия по выборам и референдумам приняла постановление считать Эмомали Рахмона по предварительным результатам выборов. طبق اطلاع کمیسیه مرکزی انتخابات، президенти кунунӣ Эмомали Раҳмон дар интихобот пирӯз шуд ва ба ин васила гӯё беш аз 90% интихобкунандагон ба ҷонибдории президенти амалкунанда овоз доданд. ҳамзамон ширкати телевизион ва радиои олмон Deutsche Welle менависад: бо вуҷуди иштироки расмии 4 номзади дигар дар интихобот, касе ба пирӯзии навбатии Раҳмон аллакай панҷумин маротиба шубҳа накард. Deutsche Welle қайд кард ки на Александр Лукашенко, балки пешвои Тоҷикистон аз ҳама роҳбарони пасошӯравӣ бо давомнокии ҳукмронияш дар сари қудрат боқӣ мемонад. муаллифони мақола дар Алҷазира таъкид карданд ки бо назардошти мӯҳлати нав, Эмомали Раҳмон акнун аз ҷиҳати давомнокии ҳукмронии худ ҳатто Нурсултон Назарбоевро пеш хоҳад кард. нашрияи дигар қайд мекунад ки пирӯзии Раҳмон дар интихоботи навбатӣ интизор буд. далели пирӯзии пайдарпайи Эмомали Раҳмон дар интихобот рӯзи 11 октябр ғайри чашмдош набуд, менависад Коммерсант. фаъоли ҳуқуқи башар Стив Свердлов ба дипломат гуфтааст ки интихобот танҳо як расмият буд. бо назардошти он ки интихобот дар Тоҷикистон танҳо як шакли расмӣ дошт, он ба хотири қонунигардонӣ будубоши президенти амалкунанда барои 7 соли дигар карда шудааст. бисёриҳо дар Аврупои ғарбӣ ба ин интихобот аҳамият надоданд, гуфт ӯ. бародарои зиёд дар бораи тафтиш ва кофтуков дар маркази тоҷикон дар маркази тоҷикони шаҳри Москва, ки дар хиёбони Волгоградский ҷойгир аст, кофтуков гузаронида шуд, гуфт роҳбари марказ ҳомии ҳуқуқ Иззат Амон дар Фейсбук. адабиёти диниро ҷустуҷӯ мекарданд. метавонистанд айби мувофиқтаре пайдо намоянд, менависад Иззат Амон дар Фейсбук. фармон дар бораи гузаронидани чорабинии оммавии фаврии ҷустуҷӯии ташхиси биноҳо таҳти имзои генерал-майор Кузмин, иҷрокунандаи вазифаи муовини сардори полис оид ба корҳои фаврии сароясоти вазорати корҳои дохилии Русия дар шаҳри Москва, ки нусхаи онро Иззат Амон нашр кардааст, гуфта мешавад, ки полис дар суроғаи маркази тоҷикон аз холоф Иззат Амон шубҳа дорад, ки эҳтимолан таблиғи ифротгароии диниро анҷом медиҳад. ба идораи мазкур мунтазам шахсони номаълуме ташриф меоранд, ки эҳтимолан шаклҳои радикалии исломро пайравӣ мекунанд. адабиёти экстремистиро ба рӯйхати маводҳое, ки дар қаламрави Федератсияи Русия экстремистӣ эътироф шуданд, меомӯзанд ва дар қаламрави Москва амалҳои ғайриқонунӣ иҷро мекунанд. полис замоне омад, ки ман дар идора набудам. мо тақрибан 1.5 соат интизор шудем. вақте ки ба идора расидам ва дидам ки шумораи кормандони полис маро дар даҳлизи утоқи кориям мунтазиранд, ҳайрон шудам. чунин ба назар мерасид, ки онҳо барои дастгир кардани як ҷинояткари махсусан хатарнок омаданд. ин ҷанобон бо тамоми рафтори худ ба ман чунон ишора намуданд.
ما میدونیم شما کیستید و با چی کار مشغول هستید، اما فرمان است. من فهمیدم که فرمان تفتیشی اداره مرا شخصی سیوم فرمایش داده است. این را من از دقیقه اولی ملاقات با پلیس درک نمودم. باوری دارم که اگر مقامات حفظی حقوق با فعالیت من اوید به حقوق انسان ذره شبهه می داشتند، عاقبت‌های این کوفتوکوف و تفتیش خراب آور خواهند بود. اظهار داشت عزت امان در صحیفه خود در فیسبوک. بار دیگر اطمینان شدم که فعالیت‌های حقوق انسان در روسیه به خطر نیستند. همگرایی مهاجران و جامعه روسیه برای کسی فایده ندارد، نه به مقامات جمهوری تاجیکستان و نه به فدراسیون روسیه. ما باید اداره را ببندیم و دوباره به مهاجرت رویم. سخنش را به پایان رسانید حامی حقوق. Как правозащитник, и что вы думаете, меня привлекли, то есть в отношении меня возбуждено уголовное дело по 307 статье, это экстремизм, понимаете? То есть о чем мы говорим? یادرس میکنیم که قبلا مقامات حفظی حقوقی تاجیکستان کوشش کرده بودند که علیه عزت امان بر اساس ماده 307 دعوت به فعالیت اکستریمیستی پرونده جنایی باز کنند. سبب آغاز پرونده جنایی پیام ویدیویی بود که آن را عزت امان در سامانه یوتیوب با نام چرا حکومت حجاب را منع میکند نشر کرده است. در این ویدیوی 30 دقیقه‌ای فعال حقوق بشر در تاجیکستان تأسیس یک گروه کاری مخصوص را برای تهیه قانونی مخصوص که باید زنان و دختران تشریف آوردن به مؤسسه‌های دولتی و خصوصی حجاب را منع میکند. اینچنین ریدهای مخصوص علیه زنان حجابدار را که در سراسر کشور گذرانیده میشوند تنقید کرده است. یعنی در کوچه ها زنان را منع میکردن و میگفتن که ببینید همین رومالی که شما در سر دارید این فرهنگی تاجیکی نیست.